ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки аз границаи Россия ба Қазоқистон гузаштан мехоҳанд, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. ногуфта номонад бисёр одамои боварӣ ноканд. зиёда аз 10 сол мешавад ки дар ҳамин система кор мекунанд. Бо мошинои люкс шуморо бурда меоранд, чак-чак карда, мусиқи баланд, чой, кофе. Чӣ гуфти ака? худованд нигаҳбонатон. как раз занак командировка рафтага холиди ишки нест. ба ҳазур хити арӯсакум чақ-чақ карда мешинам. ассалому алайкум мармилади ман. ахи хона биё, дар хона ҳеҷ ки нестай. мемурмша дари духтараки хоч. хиёнаткор ҳамин мара вақт шуда гуфтанд ки манижа шуд арӯзбозӣ мекуна, ман бовар накардам. ахир қапидам, мурданак задамша. ой таспи дилам хунук шуде. ҳоли бест мемони ҳам футбол ҳамсоя тамошо кунем. овози анам барандаи ҳама футбол дар бобои холмуродзода да ҷағвағи шумо баландаи ҳамсоя. нав ҳамин голзанӣ мешавад. чази шумо мебуроя. ман хиёл кардам дар дуруни футбол роз каса задан киштан. ин ҷағва ғайрхонаи шумо будае ку? тинҷае дай мешавад. хока тинҷа бовар ка ҳамин зулм ко месанад ху бовар ка одуми хеле мезанад. ин зани ту командировкада набуд? охи ман ҳам хеле фикр кардам.